духтарои аҳли гурӯҳ, духтарои хушрӯбии остина як бор фаҳмонумтона ҳамин остина чӣ хел пора мекунем. Духтаро дарозии остина меёвем, мана чанде ҳаст. Баъд кушодиша мана кушодиша ман ҳозир гирифтам 23 медузум 1 сантиметр меша 22 1 сантиметрша духтум. Баъд духтаро айнуги ҳамиҷа 2 сантиметр, мана 2 сантиметр мондум, ина 2 сантиметри туғри мондум. Ина хати 2 сантиметрара кашидем. Ина мита мекашем. Мана дидем кашидем. Баъд ана ҳамиҷа то ҳамиҷара 17 сантиметр. Ҳамин айгиҷо омад, ман шумо да мефаҳмам. И айгиҷо мебия. Китф мебия, баъд та тоғ мехӯра, ҷа ҷои вутичка меша, ку баъд тай каш мебия. Правильно? Мана духтаро ҳамиҷа куҷоай? Ана миқа ҳамиҷаай. Баъд гардиши таи остин. Фаҳмиден? Ина анамиҷа ҳамиҷа ёфт меша. Айгиҷое ки тоғ мехӯра гардиши остин мешава, ана то ҳамиҷара шумо бояд чен кунен. Ина айма то ҳамиҷара 17-ай. 17 ба ин тарафаш наха гардиш дагена, гардиши тай каш. ҳамира ҳамиҷа 17 сантиметр мондум. Ширинаи остина ёфтем. 2 сантиметр хат кашидем. Мана. Баъд анами 2 сантиметра чен накарда ин нук то иҷара як хати рост кашидем. Мана як хати рости анам хеле мебия. Ман астай. Мана хати ростша кашидем. Мана хати рост. Ана баъд духтаро ҳамин нук то анамиҷара 8 сантиметр мемонен. Занакое ки беҳад бари синашон калонтара кушодтарак мемонен 10 та. Айма ҳозир 8 сантиметр мондам. Ина 8 сантиметра мемонем. Як хати дига мана хи поён мекашем. Диден анамиҷара? Мана и хат, мана и хати ки кашидем ёфтем, и хат, мана и хат. Ана ку ай болои ҳамиҷа вақте ки нами хати роста кашиден, мобайнша меёвен. Мана мобайнш. Ай мобайн, ай боло 1 сантиметр боло рафта, то пеши ҳами хата омаден, поён мерен, то анами ҷои хате ки рост кашидем, поён омадагим. Диден? Баъд и тараф ман гирд рафтагим. Остини ман ростак нест иҷаш. Ё ки ира то иҷара оварда баъд иҷа гирда кадаги нестам. Ман қариб таги каша, нами каша ҷо мондагиам. Кушодиша чанд қай мегирем ба вайхтон. Мисол айма резинка дора остин. Навз ман шумо да мебурам, боя борга бо диққат нигоҳ кунен. Мана айҷаш мебурам. Ини дарзи хате ки мо хат кашидаги будем рост. ولی جاشا بردگی نستم. بعد چین میکنیم همیره گیرد و با گیرد تای کشمو 26 بدن دخترو. انم خیلی چین میکنین، منم خیلی گیرد و با گیرد. منم 24 25 26 منم 26 تای کشکی به جینجک بزبرکه 1 سانتیمتر گفتم حقی دوخته. انا که نگاه کنین دخترو، منم خاتمو دک جای انم جده خاتمو 1 2 3 قریب 7 نه 4 سانتیمتر 4 سانتیمتر ای طرف 4 سانتیمتر ای طرف камакак анамҷада пасадка сборочка меша, хеле сер чимчимак намебиёяд. анамҷара аҳамиятен. гардиши таги каш ҳатман бояд боша. дарозиша таги мисол остинша чанде ки мемонен дар вайхтон барои резинкамонӣ ман 17 сантиметр мондум. И хата ба и хат 17 сантиметра мечаспонем хел.
хати рост мечаспонем. И зиёдтиша духтаро дар бари эзорш медозем. Эзори и мана борики эзорам ҳами қамондагиай. Диде камай. Чанқа ками остина ҳами қайга зиёдтӣ дорем бараш борикакай эзорда пайвандиш бисёр мебӯя. Вақте ки мо материал мешӯем хелаш дар об медроя. Барои ҳамиқа ҳами то кирта духтана стараться кунем ки зиёдтиёша хушрӯ брорен исриф накунен. Вонами дар кортон мешавад духтаро нами бришакош дар кортон мешавад. мана дидем духтаро чӣ хел остин хушрӯ омад. Анаки духтарои хушрӯ расечка мемонем болора. ҳаминҷа вақте ки дарзаки духтем то болора 10 сантиметр ёфта манамҷара расечка мемонем ҳар чортарафша што бидонем ки ай ҳаминҷа сар карда гирдобагирд ду қатор ҷинҷак медавонем. Байни ҳар як ҷинҷактон бояд чени падлапка боша. Лапкаи мошина чанқа якумша чени лапкаи мошина медавонем. Бо дуюмша ҳамун чанқа ки мошина лапкаш паҳмиш чанқа бош ҳамода дуюмша медавонем. Вақте ки шумо ҷинҷак кардем духтаро қавати ҳарди ҳамун ҷинҷакҳо қати медӯзем. Тарзи духтани остинчаспония ду навор пеш ҳастай. Нависондагие ки тарзи остинчаспонӣ. Духтаро як бор бо диққат нигоҳ кунед хушрӯ. Ман ҳамҷа шумода фаҳмондагим ки остина чӣ хел мечаспонам. Анам тарз қати часпонем духтаро остинотон иншалло хушрӯ меистад. раҳмат духтарои хушрӯ барои гапҳои беҳтарин суханҳои беҳтаринтон. Раҳмат барои комментарияҳои хубтон духтаро. Чанд қай метавонам духтаро ёрдамтон метиҳем. Айши муваффақият духтарои хушрӯ. Ҳамин як комментарияи хубу як лайк як просмотр.